ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи итлоти ахбору аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия Қурбонзода Қурбон. ба шарофати истиқлоли давлатӣ ва иқдому ташаббусҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мамлакат рушди иқтисоди миллӣ, таъмин ва сатҳи зиндагии сокинон ба маротиб боло рафт. Бо фароҳам овардани фазои мусоиди соҳибкорӣ ва ҷалби ҳарчи бештари сармоя, иқтисодиёти мамлакат марҳила ба марҳила рушд меёбад. Шарҳи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. дар даврони истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон шароити мусоиди рушди тиҷорат ва сармоягузорӣ муҳайё гардида, ҷиҳати содагардонии равандҳои иқтисодӣ, тадбирҳои созанда ва мунтазам роҳандозӣ шуда истодааст ки қонунгузории мамлакат барои сармоягузорони хориҷӣ ва ватанӣ ҳуқуқҳои баробар пешниҳод намудааст. дар даврони истиқлолияти давлатӣ таҳти сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муносибатҳои муосири шарикӣ бо бахши хусусӣ дар мамлакат роҳандозӣ гардида, дар ин раванд қонунгузории шарикии давлат ва бахши хусусӣ пурра ба талаботи байналмилалӣ мутобиқ гардонида шуд. маҷмӯи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ амалкунандаи инфрасохторӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар умум 85 лоиҳа, 51 лоиҳаи грантӣ, 5 лоиҳаи қарзӣ, 29 лоиҳа дар ҳаммаблағгузории қарз ва грант, маблағи умумӣ 49,1 миллиард сомонӣ ё 4,5 миллиард долларро ташкил медиҳад. бо мақсади ба рушди инноватсионӣ гузаштан, ҳам бо мақсади ба модели инвестиционӣ рушд гузаштан, аз он тақозо мекунад ки бояд ҳиссаи сармоягузориҳо, аз он ҷумла сармоягузориҳои барномавии давлатӣ ба соҳаи иқтисодиёт зиёд гардад. дар ҳамин замина солҳои охир лоиҳаҳои зиёд ё барномаҳои инвестиционии давлатии зиёд дар соҳаи алоҳидаи хоҷаи халқ татбиқ карда мешаванд ки онҳо бештар аҳамияти стратегӣ доранд. барои мисол лоиҳаҳое ки дар соҳаи энергетика, дар соҳаи нақлиёти роҳ, дар соҳаи рушди соҳаи инфрасохторӣ татбиқ карда мешаванд, имконият доданд ки имрӯз инфрасохтори иқтисодияти ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз инфрасохторҳои пешрафта ҳисобида мешавад. масалан аз рӯи индексҳои муайян, аз он ҷумла аз рӯи индекси сифати роҳ, сифати таъмини барқ, истеҳсоли нерӯи сабз ва дигар нишондиҳандаҳое ки дар шароити муосир тавсифдиҳандаи рушди муносибатҳои иқтисодӣ ҳастанд, мо аллакай ба як қатор дастовардҳои назаррас ноил гардидем. ҳукумати Тоҷикистон барои рушди соҳаи маориф пайваста тадбирҳо меандешад ва маблағгузории соҳаро ҳамасола ба таври назаррас афзоиш медиҳад. рушди илму маориф калиди пешрафти ҳамаи соҳаҳо ва омили муҳимтарини таъмин намудани ояндаи босуботи давлат ва фардои босаодати ҷомеа ба ҳисоб меравад. дастгирии таҳқиқоти илмӣ тавассути боло бурдани меъёри маблағгузории он, таъсиси марказҳои муосири илмӣ, озмоишгоҳҳо ва ба роҳ мондани ҳамкории муассисаҳои илмӣ бо истеҳсолот дар давраи минбаъда муҳим арзёбӣ мегардад. татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар соҳаи маориф. дар умум 9 лоиҳа, маблағи умумӣ 311,8 миллион доллар, маблағи аз худшуда 117,7 миллион ё 37%-ро ташкил медиҳад. соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ самти афзалиятноки сиёсати давлатии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷиҳати таъмин намудани солимии аҳолӣ ва баландбардоштани сифати хизматрасониҳои тиббӣ ҳамаи чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истоданд. маблағгузории соҳа мунтазам зиёд шуда, вазъи таъмини муассисаҳои тиббии кишвар бо таҷҳизоти ҳозиразамон ва нерӯи кадрӣ сол ба сол беҳтар мегардад. ҳоло дар соҳа татбиқи 15 стратегия ва барномаи миллӣ бо маром идома дорад. татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатӣ дар соҳаи тандурустӣ. дар умум 10 лоиҳа, маблағи умумӣ 332 миллион доллар, маблағи аз худшуда 181 миллион долларро ташкил медиҳад. дар доираи амалигардонии лоиҳаҳои инвеститсионӣ имконият фароҳам оварда истодааст ки заминаи инфрасохтори соҳа, ворид намудани таҷҳизоти муосири тиббию ташхисӣ ва баланд бардоштани иқтидори кадрии соҳаи тандурустӣ ва иҷтимоии аҳолии кишвар беҳтар гардидааст. бояд қайд намуд ки ҷиҳати амалӣ гардондани лоиҳаҳои мазкур дар вазорати тандурустӣ ва иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор механизмҳо, яъне воситаҳои асосии назорати самаранок амалӣ гардондани лоиҳаҳои мазкур ворид карда шуда истодааст.
аз он ҷумла ҷиҳати боз ҳам беҳтар кардани ҷалби маблағҳои иловагӣ яъне кӯмакҳои беруна шӯрои ҳамоҳангсозии кӯмакҳои беруна таъсис дода шудааст. дар баробари ин ҳамасола ҷиҳати самаранок амалӣ намудани ҳуҷҷатҳои бунёдии рушди соҳа саммити тандурустӣ баргузор мегардад ки дар он натиҷаи амалигардонии лоиҳаҳои мазкур дар соли ҷорӣ ва нақшаҳои оянда барои солҳои минбаъда таҳризӣ мешаванд. рушди соҳибкорӣ аз самтҳои асосии сиёсати иқтисодӣ буда то имрӯз тадбирҳои ҳукумати мамлакат дар ин самт содагардонии расмиёти ба қайдгирӣ, танзими фаъолияти иҷозатдиҳӣ ва додани имтиёзҳои андозӣ натиҷаҳои мусбат ба бор овардааст. айни замон дар мамлакат қариби 30 лоиҳаи сармоягузорӣ амалӣ карда мешаванд ки онҳо бо ҷалби сармояи дохилӣ ва хориҷӣ барои таъсис додани инфрасохтор ва пешниҳод намудани хизматрасониҳо кор карда истодаанд. غیر از این در جمهوری تاجیکستان 88 لایحه‌های سرمایه‌گذاری دولتی عملی می‌گردند که با جلب 50 میلیارد سومانی سرمایه‌گذاری هم سرمایه دولتی هم قرض خارجی اینچنین گرانت‌های خارجی در مملکت اجرا گردیده ایستادند. то соли 2025 дар мамлакат татбиқи беш аз 200 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ пешбинӣ гардида, танҳо ба бахши воқеӣ ва инфрасохтор зиёда аз 82 миллиард сомонӣ сармоягузорӣ карда мешавад. тадбирҳои мазкур метавонанд дар оянда ба бунёди корхонаҳои нави саноатӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ замина фароҳам оварад. дар заминаи сиёсати башардӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади саривақт бартараф намудани оқибати офати табиӣ дар диҳаи зӯгванди ҷамоати деҳоти зонги ноҳияи ишкошим ва бунёди манзилҳои истиқоматӣ ба сокинони аз офати табиӣ зарардида кӯмак дар шакли масолаи сохтмонӣ дастрас карда шуд. маълумоти бештар дар гузориши тоҷинисои Файзулобек. дар заминаи сиёсати созанда ва бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зарардидагони офати табиии деҳаи зӯгванди ҷамоати деҳоти зонги ноҳияи ишкошим зери таваҷҷӯҳи махсус қарор дошта аз ғамхориҳои беназири давлату ҳукумати мамлакат бархурдор гардида истоданд. бо дастури бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба 26 оилаи зарардида ки хонаҳояшон қисман ва ба таври сабук вайрон гардиданд кӯмаки масолаи сохтмонӣ пурра дастрас гардида зарардидагон марҳила ба марҳила ба таъмиру азнавсозӣ ва раванди корҳои ободониву созандагӣ машғул мебошанд. дар маҷмӯъ ба хоҷагии зарардида ба миқдори 35 куб тахта, 8 тонна арматура, 91 тонна семент, дару тереза ва ба ҳар як оилаи зарардида 1000 метр квадратӣ тунукаи мавҷдори бомпӯш ва дигар масолаи сохтмонӣ аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон кӯмак карда шуд. ҳамаи мардуми вилояти худбустон бадахшон аз як гирифон сар бароварда офати табиро бартараф кард. ин онро шаҳодат медиҳад ки ин сиёсати хиратмандонаи ҷаноби олӣ пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад ки офати табиӣ бартараф шуд ва имрӯз ҳам кӯмакҳои ҷаноби олӣ ба мо расида истодааст. ман аз номи сокинони диҳаи зӯгванд ва пешвои миллат ҷаноби олӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон мерасонам. сад ташаккур ва бо шиори тоҷикистон ба пеш. аз ҷониби комиссияи давлатӣ ба ҳар як оилаи зарардида миқдори муайяни семент, тахта, тунукаи мавҷдори бомпӯш, арматура, дарҳои оҳанину чӯбин ва пластикӣ ва дигар масолаи сохтмонӣ дастрас карда шуд. ҳар як оилаи зарардидаи ноҳияи ишкошим аз таваҷҷӯҳу ғамхориҳои доимии давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон махсусан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон рӯҳбаланд гардида изҳори сипосу миннатдорӣ баён намуданд. ман сидқан сипоси худро ба пешвои миллат президент ҷумҳурии тоҷикистон мерасонам. мо танҳо нестем, пешвои миллат бо мо аст. дастгирии оилаҳои аз офати табиӣ зарардида ва бартарафкунии оқибатҳои офати табиӣ дар ҳудуди ноҳияи ишкошим зери таваҷҷӯҳи махсуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти давлат қарор дошта аз рӯзҳои аввали сар задани офати табиӣ аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба оилаҳои зарардида кӯмакҳои пуливу озуқаворӣ расонда шуда аллакай масолаи сохтмонӣ низ пурра дастраси оилаҳо гардида истодааст.
و روند ساختمان 13 خانه نو استقامتی برای عائله‌هایی که خانه‌هایشان پره ضرر دیدند ادامه دارد. کمیسیای دولتی به عائله‌هایی که خانه‌هایشان پره و قسماً ضرر دیدند 25 نامگوی محصولات نیاز اول را تقسیم نمودند. باعث قید است که غمخوری‌های بی‌نظیر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و توجه مخصوص حکومت جمهوری تاجیکستان در همین شب و روزها را هر یک ساکن ناحیه احساس نموده با عزم و اراده قوی به سرور مملکت برای کمک‌های پیوسته و دستگیری‌های همیشگی عرض سپاس و مینه‌داری صمیمی بیان می‌نمایند. تاج‌نسای فیض‌الله بیگ، مبارک شاه رستم، ناحیه اشکاشم، اخبار. با خاطر پیشگیری از عاقبت‌های ناخوش آفت‌های طبیعی از جمله آمدن سیل در 87 موضع خوفناک شهر پنجکن تدبیرهای ضروری عملی می‌شوند. گزارش دلیری بازار در این خصوص. عاقبت‌های آفت طبیعی در دهه مزار جماعت دهات لایق شیرالی شهر پنجکن که ماه ایول امسال در نتیجه فرآمدن سیل چندین خانه‌های استقامتی و انشاءات یاری رسان، راه‌های ماشین‌گذر، زمین‌های کشتی خواجگی دهقانی و باغات ساکنان خسارات جدی دیده بودند برطرف می‌گردند. امروز در اینجا تکنیکای پراقتدار برای برطرف و همین گونه پیشگیری از تکرار حادثه‌های ناخوش فعالیت نموده ایستاده است. حالا در این موضع در برابر دیگر کارهای برطرف سازی زیاده از 4 کیلومتر سیل راهی که از بین دهه مزار تا به ساحل دریای زرافشان طول میکشد از سنگ و شغل تازه گردیده. همچنین حالت کوپروکو بهتر گردانده شده. کارها در این سمت ادامه دارند. طبق سفارش حکومت جمهوری تاجیکستان از جانب کمیته حالات فوق‌العاده و مدافع گوهرجانی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان یک عدد تکنیکی پروقتدار برای تازه نمودن قم و شغل از سوی سیلوی شهر دیهاتی پنجکن به شهر پنجکن سفربر کرده شد. تکنیک مذکور کار خود را از تازه نمودن ریگ و شغل از سنه 8 آگوست سال جاری از سوی مزار جماعت دیهاتی لایق شیرالی آغاز نمود و تا سنه 22 آگوست سال جاری با مسافه 4 کیلومتر سوی مزار را از ریگ و شغل تازه نمود. باید قید نمود که سال جاری در نتیجه آفات طبیعی زیاده از 5 میلیون خسارات به اهالی شهر دیهاتی پنجکن آورده رسانید. این چنین گفتن با مورد است که در حدود شهر دیهاتی پنجکن 87 موضع خوفناک موجود می باشد. برای پیشگیری و رفع حالت فوق‌العاده در یکجایی با مقامات اجرایی اینچنین جماعت دیهات شعبه همکاری خود را زیج به راه مانده برای پیشگیری کارها را به انجام رسانده ایستاده است. گفتم با مورد است که پیشگیری و همین گونه برطرف نمودن حالت‌های فوق‌العاده در سیاست امروزه حکومت کشور موقع خاصی را دارا بوده. بهر امین ماندن ساکنان از حادثه‌های احتمالی از قبیل آمدن سیل و یخ، زمین لرزه و دیگر ظهورات اینچنین در حالت سر زدن حادثه‌های ناخوش هر چیز زودتر برطرف نمودن آنها پیوسته تدبیرهای ضروری اندیشیده می‌شوند. همچنین همساله شعبه ریاست کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گرجدنی ولایت سوق در شهر پنجکن در یکجایی با مقامات اجرایی محلی و جماعت‌های دهات چنین کارهای ضروری را به انجام می‌رسانند. قید کردن ضرور است که در حدود شهر و دهات پنجکن 87 موضع خوفناک موجود میباشد و سال جاری بر اثر حادثه‌های ناخوش طبیعی زیاده از 5 میلیون سومانی به خواجگی خلق و دیگر انفراستراکچور ساحه خسارات وارد نموده است. دلیری بازار، سمردین دولتزاده، شهر پنجکن، اخبار. با استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه خوالین کارهای آبادانی وسعت داشته در ناحیه انشاءات تعیناتی گوناگون به استفاده داده می‌شوند. ادامه مطلب در گزارش انورشاه سیدعلیزاده. جهت استقبال سازوار از جشن شایسته ملت 33مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه خوالینگ ولایت ختلان هر هفته با جلب وسیع کارمندان کسب و کار گوناگون و ساکنان وطندوست و قوی اراده تدبیرهای آبادانی بر راه مانده می شود. چنین تدبیرهای آبادانی از مرکز شهرک آغاز گردیده تا شفاف راههای ماشینگذار و دوردستترین دهه‌های ناحیه انجام داده می شوند. ما از احساس بلند مسئولیت کارمندان اینچنین ساکنان و فعالان ناحیه بابت سبز و خرمگردانی و تازه‌کاری‌ها می باشد که امروز سیمای مرکز شهرک و جماعت‌های دهاتی ناحیه خبای دیگر به بر نموده است. دومی سال‌های صاحب استقلالی این گوشه وطن عزیزمون به یک مکان زیبا و نظربا و دارای بهترین اینفراستراکچور سیاحی تبدیل یافته است. نهالشینانی و گلشینانی برای تاجیکان رمز زندگی شایسته، خرمی و شادابی میباشد. پرورش گل‌های دلربای و گوناگون رنگ در تمام گوشه‌های مملکت پدیده بی‌نظیر و بی‌سابقه است که به چشم نور و به دل فرح میبخشد. در پرتو سیاست سازنده و بنیادگرانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشروی ملت پرزیدنت
ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, кормандони хоҷагии манзилию коммуналии ноҳияи Хуалинг дар мавсими сабзу хӯрамгардонӣ шинонидани гулу бутаҳои ороишӣ дар назди манзили зист, боғу гулгашт ва канори роҳравҳои ноҳия гулҳои ороишии гуногунранг шинонида роҳравҳоро бетонпӯш ва роҳҳои мошингузари шаҳракро мунфарш намуда истоданд. масъулон анҷоми ин ҳама корҳои ободониро пеш аз ҳама ба таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат ва фароҳам гардидани шароити кору хизматрасонии кормандон рабт медиҳанд. дар маркази шаҳраки ноҳия дар кӯчаи восе 35,000 гулҳои мавсимӣ шинонда шудааст. барои обдиҳии гулҳои мавсимӣ ва барои эваз кардани фурӯзонакҳо дута автомошина, якта кран, як тазил айсои мақомоти миллат таъмин карда шудааст ки корҳои кормандони хоҷагии манзили камналиро сабук карда шудааст. бобати беҳдошти вазъи экологӣ дар маркази ноҳия ва шафоати роҳҳо чандин қуттиҳои партов гузошта шуда берун аз шаҳрак партовгоҳҳо ташкил гардидааст ки ҳама гуна партовҳо аз ҷониби масъулон сари вақт ба партовгоҳи муайян интиқол дода мешаванд. фароҳам сохтани чунин шароит дар ҷойҳои истироҳату фароғат дар самти баландбардоштани маърифати экологии сокинон бетаъсир нахоҳад монд. бо ҷонибдории якдилона аз ин ҳама иқдомҳои созанда бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Хуалинг инчунин назди қидаҳои наздиявлигии сокинон ва заминҳои хоҷагиҳои деҳқонию боғпарварӣ ки дар шафати роҳи Кӯлоб Хуалинг воқеанд симтурҳои махсуси ранг карда шуда бо сутунпояҳои оҳанӣ насб гардиданд ки ин раванд низ бевосита ба зебову назарабо гардидани ин мавзеъҳо нигаронида шудааст. дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти ҷонбахт, ҷамоати деҳоти шугнов, ҷамоати шаҳраки Хуалинг зиёда аз 10 адад партовгоҳҳои муваққатӣ дар маҳаллаҳо сохта ба истифода дода шудааст ва ин кор дар дигар деҳаҳо идома дорад. илова бар ин дар ҳудуди шаҳрак зиёда аз 50 адад қуттиҳои хурди партовҷамъкунӣ дар роҳравҳо дар назди ҳар як мағоза ва дар назди ташкилотҳо барои ҷамъоварии партовҳо гузошта шудаанд. дар шоҳро бошад барои ҷамъоварии партовҳои полиэтилени ва пластикӣ аз ҳисоби муассисаи нигоҳдории роҳҳо зиёда аз 16 қуттиҳои махсус барои ҷамъоварии партовҳо гузошта шудааст ва ин корҳо дар ноҳия идома дорад ва аҳолӣ кӯшиш мекунад ки ҳар як партове ки истеҳсол мешавад ё ҳосил мешавад дар қуттиҳо махсус нигоҳ дошта ва партовҳо дар давоми рӯз аз тарафи идораи шаҳрдорӣ ба партовҳои ноҳиявӣ кашонида мешаванд. масъулони ноҳияи Хуалинг ба роҳ мондани тадбирҳои созандагию ободониро дар маркази шаҳрак ва ҷомаатҳои деҳоти ноҳия василаи хуби зебову дилкаш намудани симо, беҳтар гардидани вазъи инфраструктураи шаҳраку ҷомаатҳои деҳот ва ҷалби ҳарчи бештари сайёҳони дохилу хориҷ ба ин гӯшаи диёр арзёбӣ намуда то таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чунин тадбирҳои ободонию созандагиро идома медиҳанд. Анваршо Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Хуалинг, Ахбор. дар шаҳри Бӯстон дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар баробари таъмир ва навсозии иншооти соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг боз дар кӯчаҳои маркази 10 бинои баландошёнаи истиқоматӣ бунёд мегардад. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. шаҳри Бӯстон бо таҳия ва татбиқи нақшаҳои созандагӣ, бунёди иншооти нав, таъмиру навсозӣ, мунфарши роҳҳои дохилӣ ва дигар тадбирҳои созандагӣ боз ҳам ободу зебо мешавад. дар ин шаҳри саноатӣ аз ҳисоби ташкилу фаъолияти корхонаю коргоҳҳои нав, зиёд шудани иқтидори истеҳсолӣ, имконият ҷиҳати тақвияти корҳои ободонию созандагиро бештар намуд. меҳмонону сайёҳон то расидан ба фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд аз кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Бӯстон мегузаранд ва ҷиҳати таъссуроти неки меҳмонон, сайру истироҳати сокинони шаҳр, кӯчаву хиёбонҳо обод гулзор карда, боз бунёди сохтмонҳои нав низ ба роҳ монда шудааст. дар асоси нақшаҳои таҳризишуда асосан иншооти сохта мешавад ё таъмиру навсозӣ мешавад ки барои беҳдошти вазъи зиндагии мардум, беҳтарсозии хизматрасонии тиббӣ, баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ, таъмин бо манзили зист зарур аст ва амалӣ карда мешавад. баҳри истиқболи шоиста аз ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Бӯстон бояд 223 иншоот бунёд, таъмир ва навсозӣ карда шавад ва дар ҳамин замина дигаргунсозӣ, кӯчаи хиёбонҳо низ ба нақша гирифта шуда, то ин муддат нақшаҳои рушди маҳал бо муваффақият амалӣ карда шуданд. бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мақомоти ҷои ҳокимии давлатии шаҳри Бӯстон нақши чорабинҳо оид ба корҳои созандагӣ, бунёдкорӣ ва таъмири таҷдиди иншоотҳои гуногун 223 банд ба нақша гирифта шудааст. то ин муддат
108 бандҳои нақшичорбинӣ иҷро гардиданд. дар шаҳр бошад зиёда аз 20 иншоотҳои гуногун корҳои сохтмонӣ идома дорад. аз он ҷумла дар 10 биноҳои истиқоматӣ бисёр ошуна ба навон шуда. инчунин як адад бинои истиқоматӣ 45 ҳуҷрадор барои афсарон, биноҳои истиқоматӣ бо тарҳи замонавии муосир бо санъати меъмории миллӣ бино гардистоданд. мавриди зикр аст ки таъмиру навсозии иншооти соҳаҳои маориф, фарҳанг, тандурустӣ ва дигар соҳаҳо аз ҳисоби бюджети давлатӣ, нақшаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Бӯстон амалӣ мешавад ва ҷиҳати сохтмони корхонаҳои саноатӣ, марказҳои савдои хизматрасонӣ, биноҳои баландошёнии истиқоматӣ дар ҳамкорӣ бо бахши хусусӣ, имконияту имтиёзҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳибкорон ба роҳ монда шудааст. сохтмони 10 биноҳои баландошёнии истиқоматӣ дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳри Бӯстон аз ҷониби ширкатҳои бинокорӣ бо лоиҳаи замонавӣ ва ҷалби сохтмончиёни маҳаллӣ ба иҷрои корҳо бозгоҳи рушди соҳа мебошад. аз рӯи лоиҳа биноҳои баландошёнии истиқоматӣ ки сохта мешаванд 7, 9 то 12 ошона буда, дар ошонаи аввали бино маркази хизматрасонӣ, ҷои нигоҳдории нақлиёт ва ошонаҳои болоӣ барои зисту зиндагии аҳолӣ пешбинӣ гардиданд. ҳоло дар ҳудуди шаҳр корҳои сохтмонӣ дар 20 иншоот идома дорад ки шумории зиёди онро биноҳои баландошёнии истиқоматӣ ташкил медиҳад. ин рӯзҳо дар шаҳри Бӯстон ҷиҳати истиқбол аз солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои сайру гашт ва истироҳати сокинону меҳмонон корҳои ободонию тозагӣ дар хиёбону гулгаштҳо идома дорад ва аҳли ҷомеа бо саҳмгузорӣ дар ободӣ, афзун намудани дастовардҳо баҳри истиқболи шоиста аз ҷашни миллӣ омода мешаванд. маҳмуд аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, шаҳри Бӯстон, ахбор. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи ахбор ба анҷом мерасад. шуморо дар нашрҳои баъдӣ бо муҳимтарин хабару рӯйдодҳо шинос мекунем. бо мо бимонед.